ассалому алайкум мухлисони канали мошини фурӯшӣ, бо шумо ҳастам ранги ҳар вақт дар рамазон аз ҳамин канал. Бо диққати ҳар видео наворот то охир тамошо мекунем. Дар ҳафтаи навор бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз вазн 21070 то BMW Troyka ки мошинҳои шумо дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд. ва курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 129 сомонӣ. рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо метавонед мошинҳои фурӯшии худатонро дар имо WhatsApp равон кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ нест, обуна шавед и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. азиз, дар канали Тангиров Мухаммад Далли конкурс рафтааст. 3 мошинаи дар конкурсш ва 1 конверти 100,000 рубла ва 2 конверти 50,000 рубла, 25 конверти 10,000 рубла, 80 конверти 50,000 рубла, 10 телефони Galaxy A10. билет 1000 дона мебошад, приз 121 дона. нархи билет 3000 рубла. 3 мошинаш американка мебошад. Toyota Camry соли бароишаш 2009 американка, мултирул, 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола тонировкаш мебошад. ва Hyundai Sonata американка солаш 2012, мултирул, 1 сола ҳуҷҷат дорад. ва Mercedes сечка объёмная соли бароишаш 1998, 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола тонировкаш. номерош 17 мебошад. беҳтарина метавонед билетоша харидорӣ кунед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Daewoo Matiz ки соли бароишаш 1998 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар хуҷанд. сӯзишвори бензини холӣ мебошад. объём мотораш 1 литр. коробка передачи механикаи нархи мошин 17000 сомония. ба рубл бигардон 130,000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшии мо мебошад Nissan Kefira ки соли бароишаш 1998 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензин мебошад. объём мотораш 2 литр. коробка передачи автоматикаи нархи мошин 22000 сомония. ба рубл бигардон 169,000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия кузаш сидан. мошина гуфтае ки дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. камбудиш амеқае ки документош тамом шудагӣ. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққат дар видео наворот то охирш тамошо мекунем. дар ҳафтаи навор бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳо. сеюм Hyundai Starex соли бароишаш 10000 сол мебошад. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори гази холия. объём мотораш 3 литр. коробка передачи механикаи нархи мошин 40000 сомония. ба рубл бигардонед 370,000 рубл мешавад. мошина гуфтае ки дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшии мо мебошад Daewoo Nexia ки соли бароишаш 1994 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар кони бодом. сӯзишвори газ бензин мебошад. объём мотораш 1.5 литр. коробка передачи механикаи нархи мошин 18600 сомония. ба рубл бигардонед 143,000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. панҷум Toyota Mark II соли бароишаш 1996 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Бохтар Қорғонтепа. сӯзишвори бензини холӣ мебошад. объём мотораш 4 литр. коробка передачи автоматикаи нархи мошин 20,000 сомония. ба рубл бигардонед 153,000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст, кузаш сидан.
мошина ҳолатша хуби бад гуфтесай, хадавойша миёна. Агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро. шашум, мошини фурӯшии мо мебошад Opel Zafira, ки соли бароишаш 1999 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар истаравшан. сӯзишвори газ бензин мебошад. объём мотораш 1.8, коробка передачи механикаи. нархи мошин 36000 сомония, ба рубл бигардонед 276000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯш. ҳафтум, мошини фурӯшии мо мебошад иваз 2107, ки соли бароишаш 2008 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. сӯзишвори газ бензин мебошад. объём мотораш 1.6, коробка передачи механикаи. нархи мошин 15500 сомония, ба рубл бигардонед 119000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтеса, ягон камбудӣ надорад, газ евро 4 ва техас мотор дорад гуфтага. мотораш инжектор мебошад. мошин сентр замок ва багажеш пул қатӣ кушода мешавад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум, танген соли бароишаш 2008 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар рӯдакӣ. нархи мошин 17000 сомония, ба рубл бигардонед 130000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие, ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворро то охирш тамошо мекунем. дар ҳафтаи навор бохабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшӣ. нӯҳум, Toyota Corolla соли бароишаш 2005 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш бензини холӣ мебошад. объём мотораш 1.6, коробка передачи автоматика. нархи мошин 50000 сомония, ба рубл бигардонед 384000 рубл. ва ранги мошин сафед аст, кузаш седан. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтеса, Toyota Corolla 1 американка мебошад. 4 балони нав дорад, ягон камбудӣ надорад гуфтест. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие, ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворро то охирша тамошо мекунем. дар ҳафтаи навор бохабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшӣ. даҳум, мошини фурӯшии мо мебошад Lada Priora, ки соли бароишаш 2013 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш бензини холия. объём мотораш 1.6, коробка передачи механика мебошад. нархи мошин 38500 сомония, ба рубл бигардонед 295000 рубл мешавад. мошина гуфтае, ки ҳамаҷӯш 100%, ягон камбудӣ надорад, срочно фурӯхта мешавад. сабаби фурӯхтанаш сум дар кор шуда, барои он қадар мефурӯшанд. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. 11, мошини фурӯшии мо мебошад Daewoo Tico, ки соли бароишаш 1996 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар 8. сӯзишвори бензини холия. объём мотораш 1 литр, коробка передачи механика. нархи мошин 9000 сомония, ба рубл бигардонед 69000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудаги нест, обуна шаваи дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие, ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. 12, мошини фурӯшии мо мебошад BMW Troika, ки соли бароишаш 1998 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Истаравшан. сӯзишвориш бензини холӣ мебошад. объём мотораш 2 литр, коробка передачи механика. нархи мошин 45000 сомония, ба рубл бигардонем 348000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия, кузаш седан. мошина ҳамаҷӯша 100% гуфтеса, состояниш беҳтарина. мотор коробка ходовоиш 100% мебошад.
аккумуляторش نوع گفتگی اگر خریداری انیق باشد رقمهایشان در روی اکرانی شما میتوانید مراجعت کنید و معلومات پورا را دریافت کنید و ما بگذاریم بعد دیگر ماشینی فروشی. 13 ماشینی فروشی ما باشد اوپل استرا یکی سالی برای 6999 در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در باوجان غفور. سوزشورش گاز بنزین می باشد. ابیا موتورش 1.6 کروبکا پرداش اتوماتیک. نرخ ماشین 41000 سومونیه بر روبل بگرنه 317,000 روبل میشود. رنگ ماشین سری بریسیه کوزش خچی به. ماشین اساساًش بهترین گفته است کروبکاش اتومات می باشد. موتورش 1.6 پرستویه.